شما برنامه خبری رادیو آزادیро тамошо доред. пайвандони Дона Набиев, пирамарди 80 солаи маҳкум шуда ба зиндон, ба додгоҳи олӣ барои шартан татбиқ накардани ҷазо ариза доданд. наздикон мегӯянд Дона Набиев бемории сил дошт ва вазъаш дар боздоштгоҳи муваққатӣ бад шудааст. аз додгоҳи олӣ ба радиои озодӣ гуфтанд, ариза тоза ворид гардидаву ҳанӯз баррасӣ нашудааст. вазорати корҳои дохилӣ шаби 8 январ бо нашри як баёнияи расмӣ гуфта буд, айбномаи Дона Набиев тасдиқ ва ӯ ба 7 соли зиндон маҳкум шудааст. вале наздиконаш иттиҳомотро рад мекунанд. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. асомиддин Набиев бародарзодаи Дона Набиевро ҳукми додгоҳ ва айби эълон шуда нисбати амаки 80 солаш даҳшатзада кардааст. ба гуфтаи Асомиддин, пирамард гуноҳ надорад ва танҳо мувофиқи имкони худ ба одамон кӯмак мекард. ӯ аз ҷумла ба хешовандону наздикони ниёзманди ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ хӯроку маблағ кӯмак мебурдааст. ҳамчунин гуфта мешавад, ки аз хонаи ӯ 2 китоби исломӣ муҳтавояш мамнӯъ дарёфт шудааст. гуноҳшон ҳаме ки расондани ҳамон маблағҳое ки тарафи хонаводаи ҳамон зиндониё ба ӯ равон карда шуд, ҳамонро бурда расондан, ҳамчун амонат ҳамонро бурда расонидан. бадаку ҳамчун ки диндор донандаи вай чӣ буд, як-ду китобуш. наздикони Дона Набиев бовар доранд, ки ӯ бегуноҳ аст. ба гуфтаи Асомиддин, 7 соли зиндон барои амаки пираш баробар ба ҳукми қатл аст. нисбати ҳамин чиз бинен, ҳамин саломатӣ ман бинен, имкониятш бошад, ягон ҷазои доданӣ бошад. агар ҳамин корҳои ман ҳамчун кӯмакпулӣ ба ниёзмандо гуфта. вазорати умури дохилӣ бо нашри баёние дар сомонаи расмияш гуфт, Дона Набиевро бегуноҳ ҷазо надоданд. вазорат гуфт, узви собиқи ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ бо гуноҳи ифротгароӣ ва кӯмаки молӣ ба ҷангҷӯёни тоҷик дар хориҷ